ҳамада салом алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза мувофиқи графика аз рубрикаи криминали расследования. бале, медонам ки чанд бор пропустит кардем ин рубрикара, мухлисош бетоқат шидагиян. аз ҳамин хотир лайка фаромӯш намекунем ва оғоз мекунем барномаро. ҳодисаи сари бародарои Блэдсов омада оғоз мешавад соли 1999. Аллакай дар ҳамон вақт шаҳраки хурди Винчестера ба ҳайрат овардагӣ буд ва аз сархати новостиҳо гум намешуд. Ва аз ҳамада ҷолибиш дар инҷа чияй? На ин ки хиди расследования ин кор, балки натиҷааш, ки дар саҳифаҳои аввали новостиҳои телевизионҳои асосии кишвар буд дар он вақт. Ва аз ҳамада душвориш дар ин кор чияй? Интихобе ки ма ба шумо савол метим баъдан. оё чунин интихоба агар дар шумо медоданд чӣ кор мекарден? Хоб, чӣ гуна интихобай? дар давоми видео мефаҳмем. Аҳоло боша фаромӯш намекунем ширкати шифофармора. Шумо метавонед массаж, фитобочка, ҳиҷома бепул кунен. ҳамчунин ба даст биёрен доруҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо, лоғар шудан, фарбишидан, бемориҳои занона ва мардона, хунукзадагӣ ва ғайра. Шифофармо муроҷиат кунед. ҳодиса оғоз мешавад аз Канзаси бо як духтарча бо номи Камила. соли 1999 духтарча танҳо 14 сол дошт ва бо хотири оне ки тарзи ҳаёташ хеле ҳам хуб буд, дар барномаи варзишии мактаб меафта. Ва ҳамчунин бо як хислати дигар дошт ки барои ин кишварҳо хеле ҳам камчинай, яъне ки церкв мерафт. Ва ҳамчунин аъзои хори кӯдакона буд ки дар церкв хонда мешуд. Тирамоҳи соли 1999 Камила дар хонаи аппаи худаш Бети зиндагӣ мекард. Ва албатта дар ин вақт Бети аппаи Камила шавҳардор буд ба як мард бо номи Флойд Блэдсов. Ба ғайр аз Бети, шавҳари ӯ ва хоҳараш Камила, бо ҳамчунин як кӯдаки хурди дигар аз Бетиу Флойд дар ин хона зиндагӣ мекард ва ҳамчунин ду хоҳари угаии Камила. рӯзи ҷумъаи 5 ноябр яке аз рӯзҳои ғайриёдӣ буд, яъне ки рӯзи гарми тирамоҳӣ дар Канзаси. ба мисли ҳар вақта имрӯз Камила ба мактаб равона мешавад. баъди дарс шофёри автобуси мактабӣ дар канори хонашон ӯра мефарора тақрибан соати 16:20. чӣ хеле ки гуфтем, Камила хоҳари угаӣ дошт. одатан баъди ӯ бармегашт ва имрӯзам ҳамин хел мешавад. вақте ки хайди баъди ӯ аз мактаб бармегарда, дар ҳуҷраи Камила китобҳои дарсӣ ва свитери ӯра мебинад, лекин хиди Камила набуд. аввалан фикр мекунад ки Камила ба назди модараш рафтагиай, ки дар наздикии ӯ зиндагӣ мекард. лекин аллакай субҳи рӯзи дигар мефаҳмад ки аз Камила ягон даракӣ нест ва аъзои оила ба пулис муроҷиат мекунанд. хабар метиҳанд дар бораи гум шудани ӯ. ба хотири оне ки Камила ноболиғ буд, барои ҷустуҷӯи ӯ политсия оғоз мекунад дарҳол баъди муроҷиат кардани волидайн. рӯзи шанбе бе ягон натиҷа мегзарад. баъди оне ки автобуси мактаби Камиларо мефарора, дигар ҳеҷ кас ӯра дидагӣ нест. рӯзи дигарам ҳамин хел бенатиҷа мемонад то ҳамон вақтере ки ба бинои пулис як шахс ворид мешавад бо номи Томас Блэдсов. номо дар инҷа бисёр шуд бародаро, хуб аҳамият битен. Томас бародари раднои Флойд буд. А Флойд боша шавҳари аппаи Камила. Томас дар он вақт 25 сол дошт ва зиндагӣ мекард дар хонаи волидайн, на он қадар дуртар аз хонаи бародараш Флойд. бо ҳамроҳи Томас ба бинои суд ворид мешавад ҳамчунин волидайн ва сафедкунандаи ӯ. ва Томас мегӯяд ки дар бораи гум шудани Камила мехост чизеро бигӯяд. коре ки ӯ нақл мекунад оғоз мешавад ба оне ки баъди аз мактаб баргаштан Камиларо мегирад ва анҷом мешавад ба оне ки ӯра мепаронад ва ҷасада пинҳон мекунад на он қадар дуртар аз хонаи волидайн. барои тасдиқи суханҳои худаш пистолети 9 мм меёрад ки мувофиқи гуфтаҳои ӯ маҳз аз ҳамин яроқ паронда шудагиаи Камила. бале бародаро, дар инҷа саростима нашен ки хоб фаҳмидем Камиларо уже ёфтан, киштан, фаҳмидем ки бародараш кишта буда. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Не бародаро, ин рубрика ҳамин хел рубрикае ҳастае ки бисёр паворотҳо дорад, бисёр пурпечтобае. ҳамаш ин қадар осон нест. аз ҳамин хотир лайк мондана бинем фаромӯш накарда бошен. бирен чойтонай, овтонай аб навид кунен. наус ҳар шудестай видео. ӯ хеле ҳам нобовар буд ба худаш ва суханош якдигаришам мебирид. ва бале, гарчанде ки ӯ забонаш напеча ҳам, суханое ки ӯ мега рад карда намешид ва пулис бояд ки ин кора ҷиддӣ бигиранд. ҳамин хелам мешавад. ба ҷои гуфтаи ӯ равона мешавад пулис
ва дар уҷа мутаассифона дарёфт мекунанд ҷасади Камилара. Экспертиза нишон медиҳад, ки Камила як тир мехӯра дар пушти сараш ва 3 тири дига дар қафаси синаш. Ҷасад каме гуронида шудагӣ, яъне ки каме хок дар болош ва бо фанер пӯшонидагӣ буд. Пеш аз паронидан ӯра таҷовуз кардагианд, лекин шахси таҷовузгар бо ӯ рафтори дағалона кардагӣ нест, чунки дар бадани ӯ ягон изҳои муҳофизатӣ ҳангоми таҷовуз кардан дида намешавад. Хубӣ, меҳрубонӣ, алоқаи ҷинсӣ рух додагиай ва баъдан ӯра ба хатар расонидагианд. Дар инҷа ба хубӣ гуфта намешавад, чунки фаромӯш намекунем, ки духтар ноболиғ буд. Дар ҳол баъди ҷасади Камила дарёфт шудан, дарёфт кардан Томаса айбдор мекунанд бо куштор дар дараҷаи якум. Ва яроқе ки Томас меёра ва мега, ки аз ҳамин куштагиай Камилара, инам тасдиқ карда мешавад, ки дар аслам аз ҳамин яроқ Камила ба қатл расонида шудагиай. Ва чизи муҳими дигараш оне ҳастае, ки баъди гум шудани Камила, алҳамдулиллаҳ, рӯзи дигараш Томас тир мехара барои ҳамин яроқ. Дар инҷа фикр мекунем, ки тамом суд гузашт ва Томаса пушти панҷара карданд. Лекин не, давоми 2 моҳи дигар пулис ҳаракат мекунанд, ки ягон иловагӣ далел биёванд барои гунаҳгор будани ӯ. Чӣ хеле иловагӣ гунаҳгор? Худаш қоил шидак як далеле, ки яроқ ёфта шуд, далели тир хариданаш баъди гум шудани Камила. И чӣ? И далел нестай? Гап сари онае, ки баъдан Томас аз қоил шидагиш, яъне ки қоил шиданша рад мекунам. И хеле мешавад. одам вақте ки пушаймон мешавад, қоил мешавад, бо баъдан рад мекунад. Яъне ба ғайр аз оне, ки аз суханои худаш даст мекашад, ки Камиларо куштагиай, баъдан бо мега, ки Камиларо дар асл куштагиай бародари ӯ Флойд. албатта ки сабаб мешавад, ки таҳқиқот давом биёбад, чунки дар ин ҳолат полис наметавонад, ки суханои ӯро таҳқиқ накунанд. яъне ки бояд ё тасдиқ кунанд, ё ин ки рад, баъдан натиҷа бинанд. И ба мисли разборҳои блогерои тоҷик нестае, ки на далел мекунанд, на тасдиқ мекунанд, на радия ҳавои гап мезананд, мераванд. Сухана вақте ки як кас гуфт, бояд ки ё рад шавад, ё ки тасдиқ шавад. Дар воздух набояд баистад. Ба ёрдами сафедкунандаҳо Томас метавонад, ки ба озодӣ барояд. Пеш аз суд акнун дар инҷа ҳамчун якумин гумонбар ҳисобида мешавад Флойд, шавҳари аппаи Камила. албатта ки нисбати ягон одам фикри бад ягон шахс надорад. вақте ки ӯро дар ягон кор гунаҳгор мекунанд, баъдан ҳар гуна гумонбарӣ пайдо мешавад ва ҳар гуна рафтори гӯё ки ғайриоддӣ. ва пулис ҳам дар ҳамин чизи ғайриоддиро мебинад, ки Флойд бо ҳамроҳи ҳамсараш, яъне ки аппаи Камила, дарҳол баъди гум шудани ӯ ба пулис муроҷиат накарданд ва интизор мешаванд рӯзи дигара. чӣ хеле ки мо медонем, рӯзи дигар муроҷиат кардагӣ буданд ба пулис. ва аз ҳамада бо маълумоти дигаре, ки барои пулис шубҳанок метавонад, ки ба зарари Флойд мешавад, ин нақли як дугонаи Камила, ки пеш аз маргаш Камила ба ӯ нақл кардагиае, ки Флойд бо ҳамроҳии ӯ флиртават мекунад вақте ки апааш дар хона набошад. яъне ки флирт мақсад ягон кори ҷинсӣ не, сухан қатъӣ химонда меган, ку ба кӯчагӣ гап додан. дар натиҷа ба Флойд пешниҳод карда мешавад, ки тести полиграфия бигзарад. бале, Флойд барои гузаштани ин тест розӣ мешавад, ки бисёриҳоро ҳайрон мекунад. саволҳое, ки дар натиҷаи ин тест дода мешуд, даст доштан ё ин ки донистани ягон маълумот дар бораи марги Камила. албатта ки Флойд ҳамаи ира рад мекунад, ки ягон чиз дар бораи марги ӯ намедонад. лекин шахсе, ки ин теста мегзаронид, мега, ки ӯ дурӯғ мегӯяд. барои ҳама муаммо мешавад. барои чӣ хотир ӯ медонист, ки ин теста гузашта наметавонад, бо розӣ шид. яъне ки таҳқиқотҳои иловагӣ гузаронда мешавад, ки дар натиҷаи ҳамаи ин Флойда гунаҳгор меҳисобанд ба гуноҳи таҷовуз ва қатли Камила Арфман, хоҳари ҳамсари худаш. моҳи майи соли 2000 суди Флойд Блейдсо баргузор мегардад. дар рафти суд эксперти тиббӣ муайян мекунад, ки Камила дар дигар ҷо, дар ҷои номаълум таҷовуз карда ва ба қатл расонида шудагиай, дар ҷое ки ӯро дарёфт мекунанд, баъдан кашида овардагианд. ва дар пойҳои Камила изҳое дида мешид, ки муддати хеле ҳам дароз аз дастош қабида ба замин кашидагианша. лекин сафедкунандаи Флойд мегӯяд, ки дар ӯ вақте ки Камиларо мекушанд ва таҷовуз мекунанд, Флойд дар кор буд. Флойд дар ферма кор мекард ва ӯ вақт бояд, ки гов меҷӯшид. мувофиқи маълумоти сафедкунанда, коре ки Флойд мекард на камтар аз 5 соата дар бар мегирад. аз ин хулоса бароварда мешавад, ки дар ӯ вақт Флойд ӯ вақтиро надошт, ки ҳам кори худша ба анҷом бирасонад,
ҳам духтара бидизда, таҷовуз куна ва бикша. Вақт кам буд. вақти ӯ намерасид барои ин кора кардан. дар инҷа фикр мекунӣ ки бале ҳолат метавона ҳамин гунае боша ки ба фоидаи Флойд шава, лекин не. дар инҷа бо баромад мекуна раиси Флойд, шахсе ки Флойд дар ӯ кор мекард ва ӯ мега ки розӣ нестай бо он вақтҳое ки сафедкунандаи Флойд ва худи Флойд мега. коре ки ӯ анҷом медод дар 4 соат мешава ки тамомаш кунӣ, на ин ки на камтар аз 5 соат. дар ин ҳолат аллакай гап дига мешава. боз 1 соати дига барои Флойд вақти озод ҷудо карда мешава. ва аз ҳамада чизи муҳими дигар дар ин кор барои гунаҳгор кардани Флойд и ҳамун кори аввалина, яъне ки бародараш Томас, ки дар аввал ҳамун сабаб шид ки ёдам гумонбар шид. ва дар охирам мега ки Флойд ба ӯ қоил шудагие ки дар натиҷаи як кори тасодуфӣ Камилара мепарона ва саволаш метаҳанд Томаса ки барои чӣ дар аввал гуноҳа ба гардани худаш гирифт. ва Томас мега ки Флойд як сирри ӯра медонад ки ӯ намехоҳад ки ҳамин сир барояд ва Флойд ӯра шантажировать мекунад ки агар ки гуноҳа ба сари худаш нагира, агар ки гуноҳа ба калаи худаш нагира, ҳамин сирша ба мардум фош мекунад. А Томас намехост ки ин сирри ӯ фош шава ва ҳамчун одаме ки ба худо бовар дорад, намехост ки фарзанди хурди бародараш бепадар ба оя расад. албатта ки дар лаҳзаҳои аввал фикр мекунӣ хеле ҳам суханои дилрешкунанда ки фикри фарзанди бародараша кардай, бароям хотир гуноҳа ба калаи худаш гирифтай. лекин бо фикр мекунӣ ки чӣ хел фикри бародараша и аз шантаж тарсидагие ки сирша набуроранд. лекин ҳамаеро як тараф монед. онша фикр кунем ки аввал ба кала гирифт ба хотири оне ки бародараш фарзандаш сағира намона. А баъдан бо худша гунаҳгор кард ку, яъне ки бо аз фикраш гашт. яъне ки ман шу мебинам ҳамин хел одамоеро ки ба хотири дин худнамоӣ мекунанд. ман гарини шу мебинам ҳамин хел одаморо. ай шайтон да ё апасния. бале хеле ҳам ҷолиб буд ки ду бародар якдигариша гунаҳгор мекарданд. лекин суд судай. дар курсии гунаҳгоршаванда танҳо Флойд нишастагӣ буд ва сафедкунандаи ӯ ҳаракат мекард ки Томаса гунаҳгор кунад. албатта ки сафедкунандаҳои Флойд Томаса дар ин кор гунаҳгор карда метавонанд. агар ки ин хел ҳисоб кунем. ҷои ҷасада кӣ нишон дод? Томас. яроқи куштора кӣ овард? Томас. лекин дар инҷа бо як нуқтаи дигар буд ки ба зарари Флойд мешава. яъне ки падару модаршон. фаромӯш намекунем ки Флойду Томас бародари радноянд ва падару модари Томас падару модари Флойдай. ва волидайн мегӯянд ки тамоман номумкине ки Томас ба ягон кас зарар барасонад. ва ҳамчунин як далели железобетонии дигареро мегӯянд ки 100% Томаса бегуноҳ мекунад. яъне ки дар ҳамун вақте ки таҷовуз карда ва ба қатл расонида шудагӣ буд, Томас дар ҳуҷраи худаш хоб буд. чӣ хеле ки мо медонем Томас бо волидайн зиндагӣ мекард. суди Флойд 4 рӯз давом мекунад ки дар натиҷа прокурор ягон хел физически далеле ки Флойд дар ин кор даст дорад дарёфт карда наметавонад. лекин дар ин суд присяжниҳо буданд ки агар ки шумо бидонед суди присяжниҳора шахсҳо мешинанд, ӯ овоз метаҳанд барои гунаҳгор будан ё ин ки набудани гумонбар шуда ва дар натиҷаи овоз додани ино суд хулоса мебарорад. яъне ки барои ҳамин присяжниҳо ҳамин қадар гапҳое ки то ин ҷаи видеоро гуфтем, ҳамин қадар гапҳое ки дар асоси ӯ Флойда гунаҳгор мекунанд, басанда мешавад ки Флойда гунаҳгор ҳисоб кунанд ва Флойд гунаҳгор дониста мешавад барои таҷовуз ва куштор ки ӯра як умра пушти панҷара мекунанд ва ҳуқуқи озод шудан пеш аз муҳлат баъди 25 сол. як бори дига мегӯям бародаро, дар инҷа бо паворот шидам, яъне ки як паворот дига хеле пеш буд. ҳоло ҳам натиҷада мо наомадем, бо паворот дора. аз ҳамин хотир саросима нашен, ҳодиса ба поён нарасида. ҳоло ҳам бинен, лайка фаромӯш кардагӣ набошем. баъди ҳукм модари Камила мега ки розӣ нестай ба ин ҳукме ки ӯра додагиянд, чунки ӯ мехоҳад ки чӣ қадаре ки Камила дар қабр мехоба, ҳамин қадар бояд Флойдам пушти панҷара боша ва умуман ӯ мехост ки ҳукми қатлш бутанд. ва аз ҳамада дар инҷа муҳимаш Бетти Блэдсоу, яъне ки як бора ин шахс ду одам аз даст метиҳад, ҳам хоҳарша ва ҳам шавҳарша ки умеди ояндаи зиндагии ӯ буд. ӯ нақша дошт ки бо ҳамроҳии шавҳараш кӯдакшона ба оя мерасонанд ва зиндагии хеле ҳам хушбахтона метавонанд ки бигзаронанд. лекин Флойд дар хотираҳои ӯ ҳамчунин як ҳайвони дарандаи боқӣ монд ки хоҳареро таҷовуз карда ба қатл расонидагие. албатта ки тамоми ёру дӯстону хешу наздикон аз Флойд рӯ мегардонанд ва ҳамчунин волидайншам дигар наметонистанд ки дар ӯ ҷое ки истиқомат мекарданд
давом бутиян зиндагӣ карданашона. Чунки аллакай ҳама ҳамсояҳо медонистанд ки ино ҳамун шахсое ҳастанд ки таҷовузгар ва қотила ба воя расонидагиянд. ӯ таҳаммул намекунанд ин гапҳоро ва Канзаса тарк мекунанд. аз бародари Флойд бошад Томас дар ҳамун шаҳре ки буд кору истиқоматша давом метиҳад. ва ҳамчун мисли дигар наздикои Флойд бо Флойд ягон хел алоқа надошт. ҳамсари Флойд боша аз ӯ ҷидо мешавад ва бо ҳамроҳи писараш ба дигар шаҳр мекӯчанд. ҳар яки инҳо ҳаёти алоҳидаи худшонро оғоз мекунанд ва дар ҳаёти алоҳидаи худшон давом медиҳанд зиндагӣ кардана то соли 2015 то вақтере ки ҳодисаи хеле ҳам даҳшатнок рух метавад ки тамоми ин ҳодисае ки аз аввал то имрӯза фаҳмидем куллан сартопо тағйир мекунад. гуфтумтон ки дар инҷа чандта паворот мешавад. анака тамошо кунед. моҳи ноябри соли 2015 ҷасади Томас Блетсови 41 сола дарёфт карда мешавад дар дохили мошини худаш ки дар парковка канори маркази савдо гузошта шудагӣ буд. дар ин лаҳза 16 сол гузаштагӣ буд аз рӯзи таҷовуз ва қатли Камила ва 15 сол ки бародари ӯ Флойд паси панҷара нишастагиае. ин худкушӣ буд, яъне ки Томас як тир холӣ мекунад дар сари худаш, лекин пеш аз ин кора кардан як нома менависад ва маҳз ҳамин нома ҳамаро ба ҳайрат меора ва ин кора сартопо тағйир метавад. хате ки дар рӯи экран мебинем бародаро хати реалии ҳамин корае. ба мисли суратҳое ки то ин вақт дидем, суратҳоам аз реалии ҳамин делае. ма пушти панҷара фиристодум шахси бегуноҳа. ба ин кор пулис ва прокурор маро маҷбур сохтанд. прокурор ба ман гуфт ки хаб кунам. кунун бошад ман ба хулосае омадам ки дуруст кунам ҳамаша. ма ба қатл расондагим Камила арф монам. 5 ноябри соли 1995. мо алоқаи ҷинсӣ доштем ва ман ӯро ба қатл расондам. 5 ноябри соли 1999 ман истодам канори хонаи бародарам. тақрибан миёни соати 4:30 ва 5. дар ин вақт Камила дар ҳамун ҷо буд. мо каме суҳбат кардем, баъдан ба хонаи волидайни ман рафтем. дар он ҷо ӯ маро бо корҳом кӯмак расонид. бахшиш, ман намедонам ки аниқ мо чӣ кор кардем. баъдан суҳбати мо ба алоқаи ҷинсӣ табдил ёфт. ӯ гуфт ки духтар нест, чунки аллакай алоқаи ҷинсӣ дошта бо ким кадом ҷавони дигаре ки бо ким кадом ҷавони дигаре ки ман намешиносам. ман намехостам ин кора, лекин ин кор ҳамин хел тез гузашт ки ма пурра ба ёд надорам. мо алоқаи ҷинсӣ кардем дар рахти хоби волидайни ман. баъди оне ки ин кор рух дод, ман аз ӯ хоҳиш кардам ки ин гапа ба ягон кас нага. ман хеле ҳам сахт тарсидам ба хотири оне ки ӯ танҳо 14 сол дошт. ман хеле ҳам сахт тарсидам ки ягон кас дар ин бора хабар меёрад. яъне ки чӣ хеле ки шумо диден, дар ин нома Томас менависад ки на бародараш, балки ӯ таҷовуз карда, яъне ки таҷовуз не, ин ба розигӣ якҷоягишон буд ва баъданаш ба қатл мерасона Камиларо. ва чӣ хеле ки дар инҷо нависта шудагӣ буд ки прокурор маҷбурш карда барои розӣ шудан, ин метавонад рост боша, барои он хотире ки соли 2011 ҳамин прокурорро аз кор меронанд барои гирифтани пора дар яке аз корҳо. ва аз ҷо мо хулоса бароварда метавонем ки дар ӯ вақтам пора гирифта ҳамин кора кардагӣ боша. албатта дар инҷа чизи ҷолибиш оне ҳастае ки чӣ ба ӯ иқрор шуд. яъне ки иқрор шудани рӯзи аввал иқрор шуд, баъдан даст кашид, бо баъди 16 сол иқрор шуд. яъне ки виҷдонаш баъди 16 сол азобуш дод. бале мумкине ки чунин кор боша, лекин як чизи дигар ҳам метавонад дар инҷа сабаб боша. шумо ягон чиза пропустит накардем дар аввал. яъне ки дар шумо савол нашуд ки чӣ ба анализи ДНК накардан. чӣ ба анализи ДНК накардан ки ки таҷовуз кардагие. ҳамин савол дар шумо омада буд? агар омада боша маладес. яъне ки дар ин вақт аллакай сафедкунандаҳои Флойд натиҷаи тести ДНК-ра дастрас кардагӣ буданд. муайян кардагӣ буданд аллакай ки кӣ кардагие. ва ҳамчунин тести ДНК-и марди бегонаи дигаре гирифта шудагӣ буд ки дар пойҳои духтар, аз пойҳои духтар дарёфт кардагӣ буданд. яъне ки тест муайян мекунад 100% ки таҷовуз кардагие маҳз Томас. аъизҳои ДНК-и дигаре ки дар пойҳои духтар буд ба падари Томас тааллуқ дорад. ана паворот. дар инҷа ёд оварда мешавад сухани эксперта дар суд ки гуфта шудагӣ буд ҷасада ба замин кашидагианд. дар инҷа мо метавонем ба хулосае биёем ки
ДНК-и падари Томас дар бадани духтар буд ба хотири оне ки ӯ ёрдан додагия ҷасада пинҳон карданда. лекин дар инҷа бо як кори дига ҳам метавона бошад. Хеле ки мо дар номаш хондем, Томас навиштагӣ буд ки ӯ алоқаи ҷинсӣ кардан дар кравати волидайн. Мумкин е ки ДНК-и падараш аз ҳамин ҷа гузашта бошад ба пои духтар. Яъне ки ҳамон вақте ки Томас қоил мешава ва худша ба қатл мерасонад, аллакай дар ин вақт ӯ медонист барои дарёфт кардани изҳои ДНК, яъне ки коре ки тасдиқ мекунад дубора гунаҳгор будани ӯра. Яъне ки ба мисли бисёр чунин корҳо одамо ҳамон вақте пушаймонӣ мекашанд ки, яъне ки как буто ки виҷдоншон азоб метиҳад, вақте ки маҷбур мешаванд. дар ҷа як гап дар бораи ягон виҷдон нарафтесте. Баъди оне ки номаи Томас дарёфт карда мешава, Флойде ки дар он вақт аллакай 39 сол дошт, имкон пайдо мекунад ки корша асар бинанд. Яъне ки дар натиҷа номаи иқроршудагии Томас ва натиҷаи анализи ДНК 100% метавонистанд шаҳодат бутанд ки Флойд дар ин кор гунаҳгор нест. Тасаввур кунед ки баъди 15 соли бегуноҳ паси панҷара нишастан, Флойд озод мешавад. ин қадар муддат ҳамчун волонтёр дар беморхонаи тюрма кор мекард ва ҳамчунин ногаҳон барои худаш як таланти нав боз мекунад, рассомӣ. ва аз ҳама муҳимаш, ӯ дар паси панҷара шинос мешавад бо як зани дигари волонтёр, ки ба ӯ кӯмак мекунад барои озод шуданаш. ва баъди озод шудан аз пушти панҷара ӯ хонадор мешаванд ва соҳиби як духтарча мешаванд, ки ном мегузоранаш Элис Джин. Барои чӣ хотир Элис Джин? Ич хеле номай Элис Джин. Ин ном ба хотири ду сафедкунандае ҳастае ки Флойда то охир напартофтанд. Элис Уайт ва Джин Филлипс. Яъне ки дар аввали видео ман шумо да гуфтам ки дар бораи як интихоб гап мезанем ва шумо да ман савол метем ки агар шумо мебуден чунин интихоба карда метавонистед ва ё ин ки чӣ хеле интихоб мекарден. Яъне ки интихоби волидайни Томас ва Флойд буд. Агар ки 16 сол пеш волидайн ростша мегуфтанд ки вақти гум шудани духтар ва таҷовуз кардан куштори ӯ Томас дар хона хоб набуд, пас Флойда озод мекарданд. Лекин дидаву дониста волидайн дурӯғ мегӯянд, чунки Томаса ҳифз кунанд ва ҳифз кардани Томас сабаб мешавад ки Флойда бишнонанд ва ин интихоба волидайн мекунанд. Интихоб байни ду писаре ки писари худшонанд, якеш хурдӣ, якеш калонӣ. Шумо дар чунин ҳолат мебуден, чӣ кор мекардем? Ахиди Флойд боша мегӯяд ки ягон хел аз волидайн хафа нест. Дар пушти панҷара вора ҳамаша бахшидагӣ буд. Ҳама он шахсоеро ки 16 сол пеш ба ӯ хиёнат карданд. Бародаро фикр ақидаи худтона дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунед. Дар болои экрани шумо силкаҳои лозима, силка барои шахсое ки мехоҳанд блогер шаванд, маълумоти пурра метавонед бидроен бинен, силкаи YouTube канал барои подписатсия кардан ва тамошо кардани ду видеои пешинаи дига. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Дар инҷа фикр мекунед ки тамом суд гузашт ва Томаса пӯши. Дар инҷа фикр мекунед ки тамом суд гузашт ва Томаса пӯши. Дар инҷа фикр мекунед ки тамом суд гузашт ва Томаса пушти панҷара карданд.